Ассаламу алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали мо Душанбе Сити. Дӯстон, нафароне ки дар канали мо обуна нашуданд, ҳатман обуна шавен. Нашуд реклама дар рақамҳои админ буда занг занед, ҳатман кӯмак мерасонем. Дӯстон, хонаи навбатии мо ин хона нест, ин иншооти фурӯшии база аст. Дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Шоҳ Мансур, маҳаллаи Мирзобек, дар наздикии роҳи оҳан. Роҳи оҳани Тоҷикистон аст. Дӯстон, ин иншоот дӯстон заминаш 1 гектару 05 сотиқ мебошад. ана ҳамин хел бинед дӯстон, 10 то амборхонаҳо дорад аз ин тараф ва ана аз он тараф. 10 сотиқ олами боғи мевадорҳо аст дӯстон дар он тараф. ози ҳамаша маълумотша метем дӯстон. Плашадкаи калон аст, ҳавор, трансформатор барқи шаҳрӣ аст, обои шаҳрӣ, канализатсияам ҳаст. ҷойи нигоҳ доштани паррандаҳоам дорад. Ҳамаша ба навор мегирем. Нафароне ки нашуд ҳамин иншоота хариданиянд, бо номерои соҳибмулка мемонем, занг мезанен. Дар ҳамин номер маълумоти пуррара метиҳанд. Дӯстон, ниё кунед, якчанда дар офис хонаҳо дар ин тараф доранд. Дӯстон, ин тараф гуфтем ки амборхонаҳо. дӯстон, як бор дигар такрор мекунем. Иншоот қарор дорад дар маҳаллаи Мирзобек, дар наздикии роҳи оҳани Тоҷикистон.
1 гектару 05 сотиқ аст дӯстон. 10 то амбурхона дорад. ҷойи нигоҳ доштани парранда, трансформатори барқи шаҳрӣ, оби шаҳрӣ, канализатсия ҳаст. 10 сотиқ олами боғ ҳаст дӯстон. нархи ин иншоот $500,000 амрикоӣ бо муомила дорад. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. алиш ҳам дӯстон ба ягон мошин ва ягон дигар чизҳо мешавад дӯстон. номерои телефон барои тамос 919 56 56 25. ҳамин номерҳода занг мезанем дӯстон. маълумоти пурраи ин иншооти фурӯширо базаро медиҳам дӯстон. хоб, раҳмати калон барои диққат.